осим орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. Беҳад шудам ки боз дида ба дидор расидем. суҳбати қаблӣ доир ба ёдбарсарҳо маълумот гирифта будед. ҳарфҳои ёдбарсар 4 то буда дар аввал, мобайн ва охири калима омода метавонанд. ҳоло вожаҳое ки бо истифодаи ҳарфҳои е, ё, ю ва я барои азхудкунӣ сипориш дода будем, такрор мекунем. ях, юнучқа, афюн, дарё, йилим, садое ва себ. биёед дарси навро оғоз мекунем ва фонемаи эро аз худ менамоем. дар тавлиди садоноки э даҳон нисбат ба и бештар кушода шуда, рӯи забон ба ком бештар наздик мешавад. нӯги забон ё ба дандонҳои поён мерасад ва ё дар пушти онҳо қарор мегирад. элак асбобе ки бо он орд мебизанд. олоти зарурии катбоноҳои мо дар ошхона аст. чизе ки худаш 1 то чашмаш 100 то аст, гуфта албатта таъриф мекунад. садоноки э ду тобиш дорад. тобиши нисбатан кушоди он дар охири калима равшантар мушоҳида мешавад. вожаи не ба ин мисол шуда метавонад. не калимаест ки ин корро мефаҳмонад. шакли дигари он на мебошад. мо одат кардем ки кас ҳангоми не гуфтан сарашро ба тарафҳо мегардонаду вақти тасдиқ кардан аз боло ба поён. шумо медонистед ки дар дунё халқиятҳое ҳастанд ки ин корро баръакс иҷро мекунанд. не намедонистед? ин маълумотро санҷида бинед. дар ҳақиқат хеле ҷолиб аст. хуш, дар бораи тобиши кушодаи э гуфтем. акнун тобиши нисбатан танги садоноки э дар мавридҳои ҳамнишинӣ бо ҳамсадоҳои забончагӣ ва ҳамсадоҳои е, ж, ш, ч ва ҷ мушоҳида мешавад. намунаҳо меорем. мех. дар ин калима садоноки э бо ҳамсадои забончагии х якҷоя омада нисбатан танг талаффуз мешавад. не. мех. бори дигар. не. мех. мех олоти дуредгарии серистеъмол аст. бежан. ин номи мардонаи тоҷикӣ мебошад. бежан. вожаи дигар шер. шер ҳайвони даррандае ки асосан дар саванаҳо вомехӯрад. як факти аҷиб дар бораи шерҳо. новобаста аз оне ки шерҳо пурзуру тездав ҳастанд, онҳо яке аз ҳайвонҳои тамбал маҳсуб меёфтанд. агар шерро вохӯред ки бо шиками сер якпаҳлӯ зада хоб рафтааст, наҳаросед, он тамоман бехаф аст. такрор мекунам, агар сер бошад. дар ҳиҷои баста ва дар ҳамнишинӣ бо ҳамсадоҳои байни забонию ҳалқӣ садоноки э бисёртар кӯтоҳ шуда ба фонемаи и наздик мешавад. масалан дар вожаи ҳеҷ садоноки э аз сабаби кӯтоҳ талаффуз шуданаш ба и мубаддал мешавад. ҳеҷ ҷонишини инкорӣ буда маънои холӣ, беқадрро дорад. шоир ин вожаро хеле зебо истифода бурдааст. мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳама ҳеҷ. эй ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мақеҷ. чӣ хеле ки аллакай пай бурдед, садоноки э дар аввал, мобайн ва охири калимаҳо вомехӯрад. вале мехоҳам як чизро таъкид намоям ки танҳо ҳарфи эро низ мо зуд истифода мебарем. нидоест ки норизоӣ, ҳайрат,
афсӯс, нобоварӣ ва ғайраҳоро ифода мекунад. онро дар таркиби калимаҳо ба таври васеъ истифода менамоем. монед, не, напурседе. дӯстони қарини ман, умедворам ки суҳбати мо хотирмону ҳадафрас буд ва ҳар як маълумоти моро ба хотир гирифтед. инак чанд вожа барои такрор: элак, не, мех, бежан, шер ва ҳеҷ. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарсҳои минбаъда, худоҳофиз.